22 феврал дар рӯзи панҷуми чемпионати Осиёид ба гӯштин ки дар шаҳри деҳлии Ҳиндустон ҷараён дорад, варзишгарони мо 2 медал ба даст оварданд. медали нуқраро Ҳикматулло Воҳидов дар вазни 57 килограмм сазовор шуд. Ӯ дар чорякфинал варзишгари Қирғизистон Бекболод Мирзоназар Уулуро шикаст дод ва дар нимфинал бошад намояндаи Узбекистон Сардор Рузимовро низ мағлуб намуд. дар даври ниҳоӣ бошад аз варзишгари кишвари мизбон Кумар Равӣ мағлуб гардида ҷойи дуюмро ишғол кард. дар вазни 57 кило медали тиллоро Кумар Равӣ аз Ҳиндустон, медали нуқра насиби Ҳикматулло Воҳидов, нишонҳои биринҷӣ бошад насиби Юки Такаҳаши ҷопонӣ ва Бекболод Мирзоназари қирғизистонӣ гардиданд. варзишгари дигари тоҷик Искандари Рустам дар вазни 97 кило медали биринҷиро ба даст овард. ӯ дар даври чорякниҳоӣ бар варзишгари Покистон Тайяб Раза ғалаба кард, вале дар нимфинал аз намояндаи Ҳиндустон Сативарт Падиян шикаст хӯрд. Искандар сипас дар қувваозмоӣ барои ҷойи сеюм бар варзишгари Урдун Зайд Ҳусейн Муҳаммад Ҳорун Шишонӣ дастболо шуд ва соҳиби нишони биринҷӣ гардид. варзишгари дигари тоҷик Ҷамшед Шарифов дар вазни 65 килограмм дар даври интихобӣ аз варзишгари Ҳиндустон Байранг ва дар қувваозмоӣ тасаллубахш аз куштингири узбек Аббос Раҳмонов мағлуб гардид. дар куштин миёни бонувон бошад ва Тансултон Шакаршоева аз Тоҷикистон намояндагӣ кард ва дар даври интихобӣ аз варзишгари Тайпей Чин Чо Чи Чю мағлуб гардид.